عادت شد چی میشود؟ خصلت شما، خاراکتر شما. 50% موفقیت شما در این بیزنس وابستگی دارد از دانش‌های پرسونالی شما. 50% دیگر از خصلت شما، از خاراکتر شما. اگر که شما آدم دعوت کردید وای آدمی نمیشیدنی باشه میبخشید زبرجنیا. شما اگر وای در همین جواب برای پیس بیارید وای دست زنان وای نمیشود. فهمو برای همین که خاراکتر ما وابستگی کلان دارد در زندگی برای موفق شدن ما. وقتی که خاراکتر ما معین شد که ما چه آدم هستیم بعد چی میشود؟ تغییر میشود. اما بینید یک تا سخن است میگن که روسی کتی все предопределено. همین все предопределено. خداوند همین کرده که همه چیز نوشتگی. لیکن не все предрешено. все предопределено, но не все предрешено. انا ببینید همه چیز نوشته شده است. لیکن همه چیز انتخاب نشده است. مثال عادی میگم щоб که فهمو شود. مثلا من просто сам ина мишав фикра ҷой кардам ки ман соати 6 бозам фикра гузарондам. Соати 6 бояд ки бихезам. Ба варзиш мош пушам ё ки ягон коре ки шумо фикр мекунед. Саҳар соати 6 дар зиндагии шумо ҳамин хиласе ки шуморо ҳамин фикр кардагин. Якчанда сабаб мешавад. Агар кӯдак дошта бошед, кӯдактон гиря мекунад ки бихезед. Агар ки кӯдак надошта бошед, ташна мемонед. ё ки ҳоҷатхона меред. ё ки боз як чиз дигар ҳам дорад. ҳамин хел сабабое мешавад ки ҳа хоби безер мебинед, сразу бидор мешед. ҳамин хел мешавад. шумо фикра гузарондед, ҳамин чиз дар зиндагии шумо шид. Лекин шумо интихоб мекунед баъди аз хоб хестан. Ман бихезам ҳамин кора бикунам ё ки хорам. хоб мерем а? хестем ки хоб мерем бо. ҳамин хел нест. ана ҳамин интихоби мо аст. бинед, худованд дунёро то ба охир навиштагӣ, то ҷаннат, то дузах ҳамаша навиштагӣ. худованд барои чӣ навиштагӣ? Барое ки вай илми ғайб дорад. вай пеша ҳамаша мебинад, медонад чӣ хел аст. лекин чӣ хел мо зиндагӣ мекунем, мо худамон интихоб мекунем. шумо тақдира аз решенияатон фарқ кунед. фаҳмо? барои ҳамин чиза хуб дарк кунед ки тақдир дигар асту интихоб дигар аст. чӣ хел? худованд барои интихоб кардан мода ақл додааст. агар ки ман медонистам ки мо мисол ақл надорем, мо қувваи интихоб кардан надорем, ман мегуфтам ки ҳо маладец, чӣ хеле аз ҳамон рафтан гирад. лекин мо ай фикромон сар карда, суханомон, амаломон, одатомон, характермон тақдирмона месозем. чӣ хеле ки ҳаст. вае ки навишта шудааст, вай вобаста интихоби шумо навишта шудааст ки чӣ хел интихоб карда зиндагӣ мекунед. фаҳмо? ин аввалин пункте буд ки ман шуморо хостам гап занам барое ки оянда ҳамин хел баҳонакоиро сар накунед. бисёре аз консултантҳо ҳамин хеланд. хай наши, хай дар тақдирам набуда, ҳамин хел чӣ кор кунем? Молодец. Лекин ай супас кӯшиш ки дигар хел интихоб кун. фаҳмо? хоб, ин фаҳмондагим ҳамаш фаҳмо шуд? дал чӣ мерем? ният. дар бизнеси мо аз ҳама чизи муҳимтарини мо ин ният аст. барои чӣ мо дар 90-95% мақсадое ки дар пеш мо мемонем намерасем? барое ки нияти мо нодуруст гузошта шудагӣ аст. масалан ман қатъи мисол бием апай гулҷаҳон ай структураи мо нест. агар ки нияти ман нодуруст бошад дар ин бизнес, ман мегӯям ки апай гулҷаҳон мада конкурент аст. бисёри мо ҳамин хел фикр мекунем. барои чӣ апай гулҷаҳон ба ман конкурент мешавад? барое ки нияти ман толка дар ин бизнес пул кор кардан аст. вай барои чӣ мада конкурент? барое ки вай луқмаи ман гирифтааст. лекин агар ки мо ниятмона дар ин бизнес дигар кунем, одамое ки шумода конкурентанд ваё шумода дӯст мешавад. мисол агар ки ман ниятма ин хел кунам, командама дӯст медорам ва дар командам содиқона хизмат мекунам, апай гулҷаҳон командаша дӯст медорам ва командаш содиқона хизмат мекунам, вай дигар мада конкурент намешавад. фаҳмо? ана бубинед, боз як сабаби муҳимтарине ки шумо дар зиндагӣ ба мақсадотон намерасед, ана ҳамин се чизи бузург аст. ҳеҷ вақт шумо дигарора
консультантотона намедонам, дигар одамора намедонам, природара ҳеҷ кара гунаҳгор накунед. Фақат ҳамин се сабаб аст ки шумо ба мақсадтон намерасед. Якум чӣ? мо арзанда нестем. дуюм мо тайёр нестем. ва сеюм мо ҳамон чизе ки мехоҳем ба даст биёрем ҳавая вақте ки ҳозир худованд мо дабитиад истифода бурда наметавонем дуруст. мисол ҳозир консультант навичо кай мегӯяд агар ҳавай да сраза араваи одамо биёяд вай қудрате надорад ки ҳавай вай идора кунад, омӯзиш диҳад, хашон кор кунад. фаҳмо барои ка худованд одамо да ҳамон қаймет кунад ки ваё қудрати идора кардан арзанда будан надорад. ки тифли майда дорад, кӯдак дорад, ма дорум ина ки дорад ба даст бардоред. ина модарои азиз, падарои азиз, бинед шумо дасти фарзандтон да кор дода метавонед? ам тифли майда агда барои чӣ? айодаш намебурад, ягон ҷоша мезанад. ана ҳамин хел дар зиндагии морам чизе ки шуда истодааст ҳамаш барои хубии моаст. ягон таймо шуморо худованд бад намебинад. шумо фикр накунед ки худованд мара статуси партнёр мадудистай значит мара дӯст намедорад. худованд мо шуморо дӯст медорад, лекин ҳамон қадаре мекард ки мисли ҳамон тифлон мо идора карда кунем. аммо хуб ана ҳамин фикра хуб қабул кунед, дарк кунед. як қиссатон мебиёрум шуто ки фаҳмотар шавад. дар давраи ҳазрати мусо вақте ки ҳазрати мусо аз кӯча мегузашт як мард дидид ки дар даруни хоку обу хеле кӯча будидестай ҷӯя кардесай нои кардесай. баъд ҳазрати мусо пурсид эй мард ту чӣ мушкилӣ дорӣ ки худата дар даруни хоку об буд кардаӣ? баъд ин мард ҷавоб дод ки эй мусо ҳамин камбағалӣ ҳамин бе ягон чӣ доштан дар зиндагӣ дар бади ман зад. ра ҳамон худовандата дуо кун ки як бора манам бой кунад, як бора манам ҳамин лаззати зиндагиро чашам. баъд ҳазрати мусо бисёр ғамгин шуд ва дилш сӯхт, рафт болои кӯи тур худованда дуо кард ки эй худованд ҳамин бандара ҳолат чайваз кард, сарваштед. чӣ қадар ки шумо медонед пайғомбаро вақте ки дуо мекарданд дуои онҳо дуои мустаҷоб мешуд. худованд ҳамин шахсията сарватманд мекунад. пас аз чанд сол вақт мегузарад, мебахшед чанд сол, пас аз чанд ҳафта вақт мегузарад, як рӯз ҳазрати мусо аз кӯчашон мегузашт ки ҳамин хел ин хеле агар аҳамият дода бошед дар солҳои қадим як ҷое буд ки дар онҷа ягон чиза эълон мекарданд. ҳозир мо ҳама ҷо дар телеграм эълон мекунем ва ё ҳамин хел як хеле сентри кӯчашон буд мақсад. ҳамон ҷо вақт гузаштеса буд ки ҳамон мардаке ки ҳазрати мусо дар ҳаққаш дуо кард ки худованд бояд сарватманд кунад, қаби яш мехоҳад ки дорш бикашад. баъд аз мардум мепурсад ки и кияй? мегӯяд ки ҳамон марде ки дар ҳаққаш дуо карда ҳазрат. баъд мегӯяд ки барои чӣ ина шумо ин хел мекунед? мегӯянд ки вақте ки шумо дар ҳаққи ин шахсият дуо кардед, ин шахсият сарватманд шуд, аз сарваташ истифода бурда даст ба корҳои фиску фасод зад. вай даст ба зино зад, вай одамкушӣ кард, вай фақат ба ҷои он ки сарвата истифода бурда дар мардум аз неъмати додаи худованд хайр кунад, вай наоборот ҳамин чиза истифода буд ки имрӯз ҷони худаш мебаравад. баъд ҳазрати мусо сарша қабида гуфт вой доде ман чӣ кор кардам? баъдан аз ҷониби худованд нидо омад эй мусо он чизеро ки парвардигори ту медонад ту намедонӣ. ҳолати ҳар як бандаҳора аз дигар бандаҳо дида худованд худаш худтару беҳтар медонад. муҳим шумо ҳамин се қонуне ки дар пӯш дидесте, ана ҳамун се қонуна риоят не дар зиндагитон ҳама чиз мешавад. шумо чӣ боварӣ, шумо чӣ фикр мекунед ки барои худованда шуморо сарватманд кардан ягон душворӣ мекашад? як шимсонда шумо метавонед бошед. барои чӣ? барои ки дар дунё пул зиёд астанд, одамои сарватмандам зиёданд. значит пул зиёд бошад, одами сарватманд зиёд бошад, проблема ба мо аст. мо бояд худамонро тайёр кунем. фаҳмо